тамошобинони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо ана михе шарфҳои новинкаро нишон тиҳем. Ино шарфа на? Ду тарафаян. Шарфҳои новинкаро нишон тиҳем. Беҳад хушрӯ. Аднатони ай поёнаш михе гуло доранд. Гулои нигини печатной. Ина рангошон. Ино чандан? 180 сомони дӯстони азиз дувайной. Нархи донашай касе опту мегира бо арзон мешава. Инам чама? Мумкин ай амира нишон тиҳем болош тигр будай. Инам 180 сомон будай нархи донаш. Ози нишон метиҳем чӣ хеле ҳаст. На марҳамат. И тарафш бархтай дувайной шарф. Хоҳед и тарафша мебандед. И тарафш медонед материалш бамбуки мулоими сабукак. И тарафш тигр. Ин 180 сомон. Ана аз ин цветшам ҳастай. Сиёҳуш болош тиграй. Ба фикрам и цветшта бо хушрӯтар гуфтагиай тигр. Ана бо ҳаст иҷада якчанд шарфҳои дигар. Инам ин мраморниёро ман нишон дада будам бо нигинои дигар хелш омадай. Марҳамат, ино ҳамашон ёшам 180 ай насиба? Не, баё 150 сомон. Инош 150 сомониян. Бо аз амино 180 сомона доштед ку? Ваёш бо сифаташ баландтар буд. 180 сомона боша. Вай тамом шуда буда. Ино боша ҳозир 150 сомона мондагиай. Миям хушрӯ. Не двойной, як тарафш мрамрай, як тарафш бошад амхе бархат. Ҳозир бо нишон метиҳем чӣ ҳаст. Ана ин тигро чандай? Ана ин тигро иҷа. Ай тараф. 90 сомон будай. Дидед? Чӣ хушрӯ. Ана инош чӣ? 110 сомон. Ана инамуд баъд шарфҳои блестящ чӣ ҳаст? Ино чанд? 100 сомони ана ин шарфҳо. А боло чӣ? Анами қисми болоро бинед. Ҳама шарфҳои фасони хушрӯ 100 сомон. Кадомеш ки дар кор бошад нависед, мо доставка мекунем. Ана инош чандиян? 100 сом. И тарафш чӣ? Ана и тарафам 100 сомони. Хулоса кадомеш ки дар кор бошад шумо нависед, мо доставка мекунем барои шумо. Метавонед амхе пайдо кунед. Ана инамудо чӣ? Инош румол? Шарф. Мадам поло шарфош 50 сомони. Ина рангакои хушрӯ дорад. Кадомеш ки шумо дабо дар кор мешава гап занед. Ана инамуд чӣ? 50 сомона. Шарфҳои хушрӯ бинед резинкагӣ. Хай аҷоибак. И тараф чӣ? И тарафам то охира 50 сомонаян? Ана инамудо чӣ? Ана инамудош 70 сомон. Бинед чӣ хушрӯ. хулоса беҳтарин шарфҳо танҳо барои подписчикои канали мо арзон карда мешава. Ана ин сета вайдастку кунҷдава ё чи? Ё чорта. Инош 80. Хулоса бинед беҳад материало шарфҳои хушрӯ. Ана ин тигротон чи чанд сомон? Ана ин аму тигрошон бошад 100 сомон. Баъд ҳаст аз ана ин чи? 65 сомон шарфҳои хушрӯ. И аднатониёш чи? Блескдор? Айнашам 60 сомон. Хулоса бинед чӣ боре ки мехоҳед, чӣ шарфу румоле мехоҳед ҳастай, нависед, мо доставка дорем.